ҷадвали даври чоруми чемпионати Тоҷикистон байни дастаҳои ҳосилоти ноҳияи Фархор ва Регар Тадази шаҳри Дӯстмузода дар варзишгоҳи марказии ноҳияи Фархор баргузор гардид. Гуфтан ба маврид аст, ки дастаи ҳосилот дар ду бозии аввали худ ба пирӯзӣ ноил шуда, инак ду даври гузаштаро дар майдони хонагии худ баргузор намуд. Баъди бохт аз дастаи Эсхата дар даври гузашта, шогирдони Алишер Тухтаев бо тайёрии ҷиддӣ ба майдон омада барои ба даст овардани ғалаба майдондориро оғоз карданд. Гуфтан ба маврид аст, ки дастаи Регар Тадаз низ то ин дам як ғолибият ва ду мусовӣ ба даст оварда, шогирдони Зайниддин Раимов низ барои беҳтар намудани вазъияти даста дар ҷадвали мусобиқот талош варзиданд. Ҳолатҳои гулзанӣ барои ҳар ду даста дар нимаи аввали майдондорӣ хеле зиёд буд, вале дар хатти ҳамла футболбозон ба натиҷаи дилхон ноил шуда натавонистанд. Дар ҳайати дастаи ҳосилот дар ин давр якчанд тағйирот ба амал оварда шуд, ки ба ҷои дарвозабон Кӯбек Розбер ин навбат Далер Азизов ба майдон оварда шуд. То охири нимаи аввали майдондорӣ дарвозабони ҳар ду даста дар мавқеъҳои худ хуб бозӣ намуда, имкон надоданд, ки ҳуҷумҳои рақиб ба гол анҷом ёбанд. Дар дақиқаи 40 ин дидор баъди бозигузорӣ дар канори чапи майдон, футболбози дастаи Регар Тадаз тӯбро ба идораи худ гирифта, бо як партофти хеле мувофиқ ҳамдастааш Шерзод Маҳмадиев голи навбатии Регар Тадазро вориди дарвозаи рақиб намуд. ҳамин тариқ дастаи Регар дар ҳисоби бозӣ 1-0 ба пеш баромад. дар нафасҳои охири нимаи аввали майдондорӣ дастаи ҳосилот ҳуҷумҳои худро дар назди дарвозаи рақиб бештар намуд ва дар як ҳолат Нуриддин Ҳамроқулов натавонист, ки партофти ҳамдастаашро ба гол анҷом диҳад ва зарбаи ӯ аз паҳлӯи дарвоза гузашт. қисмати аввали майдондорӣ бо ҳисоби 1-0 ба анҷом расид ва дастаҳо ба танаффус баромаданд. дар нимаи дуюми майдондорӣ аз ҷониби ситоди мураббиёни дастаи ҳосилот ду тағйирот ба амал оварда шуд. ба ҷои Абдухалил Боронов Далер Ёдгоров ва ба ҷои Шаҳром Сулаймонов Принс Жуниор ба майдон омаданд. дар ин қисмати бозӣ дастаи ҳосилот бештар дар хатти ҳамла қарор дошта, дастаи Регар Тадаз бошад барои нигоҳ доштани ҳисоби бозӣ талош меварзид. дар яке аз ҳолатҳо баъди иҷрои зарбаи кунҷӣ, ҳамлавари дастаи ҳосилот бо сар тӯбро тарафи дарвозаи рақиб зад ва ҳимоятгари дастаи Регар Тадаз имкон надод, ки тӯб ба пуррагӣ вориди дарвозаи рақиб шавад. ҳолати мазкур баҳсҳои зиёдро ба миён овард, вале довари канорӣ дар ин ҳолат рафта шудани дарвозаро ба қайд нагирифта, ба идомаи бозӣ тавсия дод. дар идомаи бозӣ дастаи ҳосилот боз чанд имконияти хуби голзаниро созмон дод, вале дарвозабон Иброҳим Исмоилов дар ин бозӣ низ имкон надод, то аввалин гол ба дарвозаи ӯ дар ин мавсим ворид шавад. ҳамин тариқ бозӣ миёни дастаҳои ҳосилоти ноҳияи Фархор ва Регар Тадази шаҳри Дӯстмузода бо ҳисоби минималии 1-0 бар нафъи дастаи меҳмонон ба анҷом расида, дастаи Регар ба зинаи сеюми ҷадвали мусобиқот баромад. дастаи ҳосилот бошад баъди ин бохти 1 зина поён мавқеи 4-умро касб кард.